Чанд сумена ин дутака? 100 сум. Маълум аюз. Бозӣ чанда дорам бозӣ? Бозӣ модаш то 12 13 тара мекунад, петкрес бозӣ мекунад, нараш осмонда бозӣ мекунад. Модаш ҳам меам рост пошам рост мекунад, вале бозӣ када бозӣ када мекунад. Съёмкаша надорем, а? Каме вазе хона кидай? Хона регардам. Аво бозӣ ба гарант хатяка да кушо мерам хона, кушо мерам бар, паром, ронку паром. Я брур кардам. Бозор ака, бозор ака, хеле бикун бозор, бозор мусулхар айда бозор. Ман бозор ред каред кард. Вообще ман бозор намебарам. Мефурӯшум, аз хона мефурӯшум, мода шуд. Шумо аз хона мефурӯшум. Нарша бур. Ҳасан чӣ аст? И дукчи биё чӣ? 300 сум. Куям дукчи биё нарабу? Ҳардиш парана? Пара надорам? Пара мусаф бели, а? Насим чо гади Насим? Чӣ гапай ту пур кадести бу? Э овард, ино хма клетка вар, куча. Овард ина нахна, касан чбар ҳамҷа буфра бура.